анаира ҳавлии орзуҳо мегӯянд. Бинед чӣ қадар ҳавлии зебову замонавӣ мебошад. Дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст тарафи колхози Россия сета масҷид назди хонада ҷойгир мебошад. Худи ҳавлӣ ҳуҷҷатҳояш 100% сотиқ замин, 5 дар хона, 338 метри квадратӣ. Суроғаи хонаро нишон медиҳем. Инҷо дарвозаи колхози Россия, аз ин тараф 46 микрорайон ва аз ин тараф мости Султони Кабир. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз роҳи калон то хонае тақрибан 1 километр. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем. Инҷо коктейли машҳури колхози Россия, мана ҳамин масҷид, хонаи фурӯшимон рост дар мана ҳамин кӯча ҷойгир мебошад. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. чихеле ки дар аввалин навор гуфтем, иборат аз 3 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. Дӯстони азиз, бинои 2 ошхонага боз тақхонаам дорад. Масоҳати умумии ҳамаи хона 338 метри квадратӣ мебошад. Дӯстони азиз, ва боз хотиррасон мекунем, шочики хона ҳар як розетка алоҳида шочики худша дорад. Хонаҳо падъабои тайёранд. Якум ва дуюм ошона ҳамаш покиза тёпли пол дорад. Дӯстони азиз, трезаҳо бошад тёпли алюмин задагиа. хулоси гап, бино дар сифати олӣ бардошта шудааст. Дар назди хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. Дӯстони азиз, колхози Россия, аниқтараш маҳаллаи Якатут, ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, сета масҷид, 2 панҷвақта, 1 ҷумъахонӣ, албатта ки мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. Нархи ҳавлӣ бошад 2 миллиону 800 ҳазор сомонӣ. Боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ албатта ки савдо мешавад. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. Рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. Дӯстони азиз.